дар оғози маросими кушодашавии даври ноҳиявии озмуни шаҳри туқалби тоҷикистони душанбе муовини раиси ноҳияи исмоили сомонии пойтахт ва меҳмонону иштирокдорон ҳузур доштанд. Зимни суханронӣ муовини раиси ноҳияи зикргардида қайд намуданд, ки душанбеи навин бо азму талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба симои расмии ватани азизамон мубаддал гардидааст. Ёдовар мешавем, ки озмун байни хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, таълимгирандагони муассисаҳои таҳсилоти иловагии соҳаи маориф, санъат ва мусиқии ҳудуди шаҳри Душанбе новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқии омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз рӯи номинатсияҳои эҷоди шеъри беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, қироати беҳтарин шеър дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, иҷрои суруди беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва иҷрои суруди беҳтарини гурӯҳӣ дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе баргузор мегардад ва дар он довталабон аз рӯи категорияҳои аз 11 сола то 17 сола, аз 18 сола боло ва эҷодкорони касбӣ ширкат менамоянд. Тибқи иттилоъ дар номинатсияи эҷоди шеъри беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, қироати беҳтарин шеър дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе зиёда аз 80 нафар довталаб ҳунарнамоӣ мекунанд. Албатта имрӯз мо назар андозем ба шаҳри Душанбе, саросар шаҳри зебо аст. Яъне шаҳре аст, ки воқеан ҳам шаҳри бениҳоят шаҳри дилрабо аст ва новобаста аз шаҳри зебо будан имрӯз шаҳри Душанбе шаҳри амнтарин дар кулли сайёра ба ҳисоб меравад ва мо яъне ҷавонон ва наврасони кишвар шукрона аз он менамоем, ки дар яъне партави бароҳмондаи пешвои муаззами миллат зери яъне сиёсатҳои хиратмандонаи эшон ун ба сар мебарем ва дар чунин фазои сулҳу ором яъне таҳсил менамоем. мавриди зикр аст, ки озмуни шаҳрии туқалби Тоҷикистони Душанбе тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 22 августи соли 2022 таҳти рақами 442 эълон гардида, он ба баландбардоштани завқи шеърхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфт ва муаррифии чеҳраҳои нави суханвару сухандони дорои маҳорати баланди ровигию, натоқӣ, сарояндагию овозхонӣ, баландбардоштани маҳорати иҷрокунандагӣ, ташаккули истеъдод ва ҳунари наврасону ҷавонон ва дигар қишрҳои ҷомеа дар ин самтҳо, инчунин фароҳам овардани шароити мусоиди эҷод ва пешниҳоди шеър, ободкориву сурудҳои таҷассумкунандаи созандагӣ ва рушди бемайлони пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе равона гардидааст. Озмун дар 3 давр аз моҳи ноябр то моҳи январи соли 2026 гузаронида мешавад. Ёдовар мешавем, ки ҳамасола дар озмуни мазкур аз муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон фаъолона ширкат меварзанд. Соли равон аз муассисаи мазкур 3 нафар дар номинатсияи қироати беҳтарин шеър дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе сабқати зеҳнӣ хоҳанд кард ва мо аҳли эҷод ба онҳо комёбӣ орзумандем. маросими тантанавии супоридани ҷоизаҳо ба ғолибони озмун моҳи апрели соли 2026 бахшида ба рӯзи пойтахт доир карда мешавад.